салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. трактори фурӯшӣ аст бародаро. МТЗ 80, солаш 78, сӯзишвориш дизел, состояниш бениҳоят хуб. чӣ хеле ки мебинед бародаро, трактор на ходвай, мотор ҳамаш 100%, мотор масъала намехӯрад. комплект бародаро фурӯхта мешавад. хати плуг, чизелкунак, карточка шинорок, ҳама чиза бародаро дора. бародар дастурош ҳастум дар кора, фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. нарша 90 000 сомон мегӯяд. ноҳияи Зафаробод, вилояти Суғд. ҳуҷҷат ҳамаш қоидави бародаро, бе ягон расходу камдӣ. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. нарша 90 мега бо муомила дора. марҳамат бародарони харидор, рақами рӯи экранда занг занӣ, маълумоти пурратара аз соҳиби трактор дастрас кунӣ. эълони навбатӣ бародаро, караван астай Астрадия, солаш 99, сӯзишвориш бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро краскаш мегӯяд тозаи, мотор, коробка ходовишам созаи, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, нарша 45 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ бошад, савдо мешавад бародаро. варианти алиширам ҳастад, ки ба ягон мошини арзонтар алиш мешавад, болои сумбутиян. марҳамат бародарони мошинхар, ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақами рӯи экранда занг занӣ, вариантҳоро пешниҳод кунед. каравани дигари мо бошад бародаро, Астра F, каравани простой, солаш 96, сӯзишвори газ, бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро состояниш бениҳоят хуба, 1 сол ҳуҷҷат дора. ходовой тӯбча, мотор, коробкаш 100%, задагӣ пистагӣ надора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 31 000 сомон мегӯяд. мошинхари аниқ бошад, биёед мошина ай пеш бина, ҳай кунам, махуршава мегӯяд, савдо мекунем назди мошинда. касони харидор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед. дигари мошини мо бародаро, Астра F хетчбек, солаш 97, сӯзишвориш газ, бензин, кузов хетчбек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. лук дора, мотор, коробка ходовой соз, краскаш тоза, баллонош ҳолати хубанд. салоншам хубай бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 34 000 сомон мегӯяд. боз савдо мешавад. марҳамат бародарони мошинхар, рақами рӯи экранда занг занед ва касоне ки мошин, хона, чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ бародаро, Daewoo Matiz, солаш 98, сӯзишвориш газ, бензин, кузов хетчбек, объем 1, коробкаш механик. соҳиби мошин мегӯяд бародаро, ки мошин 100%, ягон камбудӣ надорад, на ходвай. мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне Калхозобуда. нарша 18 мегӯяд. мошинхари аниқ бошад, боз савдо мешавад.
бародарони мошинхар барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. Lacetti ҳастед бародаро. Солиш 2004. Сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробка автомат, ҳолаташ бениҳоят хуб. Чӣ хеле мебинед бародаро, мошин краскаш тоза, матои коробка ходовоиш 100%, задагӣ пушистагӣ надорад. Газу бензин ҳар ҷо 100% кор мекунад. Кузоваш тоза бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 33 000 сомон гуфта истода. Илтимос мегӯям беҳуда занг назанед. Ахирон нарша дигар савдо намешавад. бародароне ки мошинхар ҳастед, ҳамин нарх махкур боша, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. хайр то наворҳои оянда.